Serchki Elegans соли барориш 95 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Бисоред. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, монитор, сентр замок, пробег 245,000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ман ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10 литр газ гиди 90-95 км гаштоз. Ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 906 93 39. Serchki Elegans соли барориш 97. намуди берунаи мошин. намуд аз қафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, CD плеер, сентр замок дорад. Пробег 322,000 километр пробег. Ман ҳолати салони қафои мошин. боз мен инҷа люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10 та газгирӣ 70 км мегардад дӯстон. ҳолати мотори мошин. дӯстон ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 639 90 03. Serchki Elegans соли барориш 97 дӯстони азиз. намуди берунаи мошин. ин ҳуҷҷатош то моҳи ноябре. иҷозати махсус ва санҷиши техникиш то моҳи ноябри соли 2021. намуд аз қафои мошин. қафошана боз 4 паҳлоникҳои қафошам ҳаст. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 251,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. аввали сиденҳо рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. ин багажаш дӯстон, балони газаш. инҷана бо якта запаскаш аст. аккумуляторош нав, мани дамкра. мани номерои мошин будааст. 45 дӯстон. мотор 2 сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10 та газгирӣ 75 км мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 639 90 03. Mercedes Benz соли барориш 2002 дӯстон. раҳмат. комплектасияш Elegans. намуди берунаи мошин.
намуд аз қафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, 2 ойначои пешаш, электроника, сиденияш лифт, рӯлошам лифт, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор, сентр замок, дута сиденияи пеша ба грифт сидени, пробегаш 379,000 километр пробег. این هولت سالن ماشین اولی سیدنی ها روی کشهای زمانوی کشیدگی. این هولت سالن قفای ماشین. موتور 22 CDI 200 عزیز. سوزشوارش دیزل. راسخوردش چند کدیگی نیگوساسین یادآور میشیم حجتاش 1 سالینه. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 943 77 33. Mercedes-Benz сечка соли барориш 95 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, CD плеер дорад, пробегаш 380,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. инҷа люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин. газаш простой. расход чӣ кида? расходаш газкиди 10 та газкиди 75-80 километр мегардад. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 761 44 44. сечка элеганс соли барориш 2000. намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин. ин 4 фаҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 257,000 километр пробег. бисёр ҳолаташ ҳам хуб дӯстон. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2 дӯстони азиз. сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. дуи оригинал гусосиян. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 та газкиди 75-80 та мегардад. ин биркавош мене чӣ хел кидиди соли. нархи мошин 88,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 772 33 36. Mercedes-Benz очки соли барориш 95 дӯстони азиз. комплектасияш элеганс мебошад. ин намуди бернаи мошин. ин намуд аз қафои мошин. ин қафошанда задни камерашам ҳаст. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ин ойначои пешаш электроника, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, боз мониторам дорад. пробегаш 355,000 километр мене.
این حالت سالن ماشین دوستان، این حالت سالن قفای ماشین. Motor düyüsü, sözleşveriş gaz benzin, gezeş evre 4. Rastkod chiqdi? Rastkodish 10 ta gaz kidi 75 kilometr meganlar do'ston. Holati motori mashin. Narxi mashin 55000 so'm با savdo meshavad. Telefon baroy ma'lumot 92 810 16 18.